ҳафтаи гузашта дар ноҳияи Фархор 18 корманди навтаиншуда ба вазифаҳои гуногуни ҳукумати маҳаллӣ дар ҳузури раиси ноҳия ва кулли мақомоти ҳукумат савганд ёд карданд. Сулаймон Вализода раиси ноҳияи Фархор мегӯяд, бо ташаббуси худ тасмим гирифт пеш аз шурӯи кори масъулини нав дар сохтори ҳукумати маҳаллӣ аз онҳо ваъдаи лафзӣ бигирад, ки кори худро софдилона иҷро мекунанд. дар як суҳбат бо Радиои Озодӣ рӯзи 7 декабр Вализода гуфт, ки ин кор ба хотири масъулият эҳсос кардани кормандони ҳукумати маҳаллӣ ҳамчунин хизматчиёни давлатӣ роҳандозӣ шудааст. Муқаррароти савганёткунӣ пеш аз шурӯи кор дар ҳукумати Фархор дар ҳоле роҳандозӣ мешавад, ки бештари кормандони ҳукумат мегӯянд чунин таҷриба дар мақомоти давлатии маҳаллӣ пештар вуҷуд надошт. Хайриддин Турахонов 40 сол дорад ва 17 соли кориашро дар мақомоти маҳаллӣ пуштисар кардааст. вай 8 декабр дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки дар 17 соли корӣ дар мақомот бори аввал савганд ёд мекунад. Бархе аз сокинони ноҳияи Фархор аз иқдоми раиси ноҳия истиқбол карданд ва гуфтанд, ки шояд бо чунин шева кори роҳбарони баъзе идораҳо дар ҳукумати маҳаллӣ беҳтар шуда ва ба дарди дили мардум расидагӣ кунанд. аммо бархе коршиносон мегӯянд, агар савгандёткунӣ меъёри санҷиши ахлоқӣ мақомдор бошад, пас бояд ҷазои онҳо ҳам мушаххас гуфта шавад. вале коршиносони дигар мегӯянд, ҷорӣ кардани талаботи савгандёткунии мақомдорон дар шароите ки кори онҳоро қонунҳои дигар назорат мекунад, бештар аз методи шарқии кор далолат мекунад. савгандёткунӣ бештар як меъёри ахлоқӣ аст, ки як масъулро водор мекунад садоқати худро ба вазифаву кор ва раҳбараш ба унвони як инсони масъул ба намоиш гузорад. бархе мегӯянд, чунин меъёр то андозаи заиф будани ҷанбаи иҷрои қонунро аз ҷониби шахси масъул нишон медиҳад, ки дуруст нест ва ҳар роҳбар бояд пеш аз ҳама аз қонун битарсад. ноҳияи Фархори Тоҷикистон дар ҷануби Тоҷикистон бо шимоли Афғонистон марзи муштарак дорад. ҷамъияти ин ноҳия 150 000 нафар буда, дар гузашта сокинонаш ба сари мушкилоти дастрасӣ ба замин ва баҳсҳои дигар аз болои мақомдорон то дастгоҳи иҷроии президент шикоят кардаанд.